Best Rap Stars Records, Sean MC. Ey касое ки падарене дар мулки ғариб, пешай рафтан ва пешай барнагаштан. Як чира донин дар хона кӯдаке интизора ва арзу пеши ҷурожна нақл мекна ки оли атай ма миёя мадай хели чиз миёра ё хели ҷо мебарам интизорай кӯдаке. Кӯдак беда мочам гуфт атад Россия рафта великат мехара ранги ҷурат берун даҳайка хирсан шидим ки марам великдор мешам кӯчада гуфтам атам велик ма меқапа пеши ҷурамда намемона бғалтам нигоҳам мекна кӯчада неки нафаҳмидам зани кӯдакдор бидай уҷада шабо пешай ховоча мегуфт саҳри великат мия неки на велик омад на атам ай Россия зимистон шид ата великам дар корнес хидат биё чанқа бугум самолети ҳавои атам биёр соли нав шид кӯдакора атош ҳар ҷо бурдак ман бобой барфирам надидам атам ҳиҷом набурдак очам бозор да савдо дошт ма ёрдам додам очама кетиёмам даридай бороне таршид почама ман фақат як гап доштам як мақсад як ният эй худо ҷокаятай ма миёя ай Россия ки да пеши шерои аз ёд кадагима хонам ба ханда бга баҳот панҷ маладес бачаҷоном ақати аҳмад ҷанг шидам мара зад манам задамаш бадатаю мара ҷанг кард атай ма киҷодаки пишти ма бигира уво бесоҳибам нагам ба гиря гуфтам эй худо ҷон тез биёя атам ата ҷуроҳои мада атош сумка харидаю во мактаб мераванд мешаванд синфи як кай ту мактаб мебарим кай мада сумка мехари кай мада ранги юво кастуну бурук мехари кай миёй мара мегирӣ ай байни талабом кай ту мада мехари ата китоби алифо ту биё мара бозор бар пишока чеки таланда очам чизои арзон мехара ба тез медара биё ата ҷохона охир ма ёд кардам мада мактаб барои падар чанд шер аз ёд кардам соло гузашта буд шид мактаб ай падар хабар нест бовар ки дар ягон ҷо чени мактаб мада дар нест ман ҳар рӯз дарсхонӣ немерафтам ки мазоҳ кунан ҳақ дорам вақте ки падарам ҳақ дошта ки ёҳ кунам як кӯдаки бегуноҳта чӣ хел партофтӣ рафтӣ кӯдаки ата дӯстдорта чӣ хел партофтӣ рафтӣ хӯроки мо зиёдӣ монда чизай дастархони хола марда мошиндор шида велики ман наёмад ҳойлам ам ғулои ма фикри донишгоҳ мада фикри корам римава модар ма сӯзонди кош мекард ма бор кош намедидам дунёра ё тувори падарам мумкин ман намебудам модарам шу мекардай сарам мумкин зиндагии хуб меёфт агар намебудам ма ҳаёти занака аввал ту сӯзонди баъд ма тира иқтасолда як бор ғамат надод номусад вақте механдида кӯдакои зани урусад як бор дахандаю во гирияи ма да ёда назад як борам фикр накардӣ ки ту бодори фарзанд вақте иёра мактаб бурдӣ да ёда назадам ма чӣ гуноҳ кардам ки ай ма воло донисти як занга гуноҳу ма мебудам та гуфта дахчоқа кирд будум ма ҳамун кӯдаки наски каша поҷиқа кирд будум ма ҳамун кӯдаке дар хаёлаш аташ герой буд неки калониш да фаҳмид ки аташаю безор буд чӣ қадар азобам додӣ неки раҳмат ба ҳамаш як насиҳат накардӣ бачам носи сигарет накашай ма фарзанди хуб намеброя майли ба хайра неки беҳтарин падар мешам ма дар оянда мара ёд надодӣ чӣ кардани чӣ